салом дӯстон, имрӯз мо як бозии воқеан девонаворро таҳлил мекунем. Финали ҷоми Испания байни Барселона ва Реал пур аз ҷанг, эҳсосот, мубориза барои ҳар як метри майдон ва воқеаҳои ҳайратовар. Дар Севилия мо як шаби бузурги футболро дидем, ки дар он ҳамаи чиз буд. Голҳои зебо, муборизаи сахт ва лаҳзое, ки фаромӯш намешаванд. Имрӯз мо ҳамаи чизро як ба як таҳлил мекунем. Чӣ рӯй дод, ки беҳтар бозӣ кард, ки чӣ гуна қаҳрамон шуд ва кадом лаҳзаҳо бозиро тағйир доданд. Дар охири видео ман фикри хулосаи худро мегӯям. Аз ин финал чӣ бояд дар ёд монад ва барои мавсими оянда чӣ паём медиҳад. Ҳамин тавр видеоро то охир тамошо кунед ва ҳатман хотиррасон мекунам, мо ин бозии ҷолибро дирӯз дар канали телеграми ман ба таври зинда нишон додем бо сифати аъло ва бидуни қатъшавӣ. Мо на танҳо тамошо кардем, балки ҳамзамон бозиро бо обуначиён дар стрим муҳокима намудем. Ҳар як гол, лаҳзаҳои басталаб ва эҳсосоти бозӣ. Агар хоҳед ки бозиҳои калонро якҷоя бинем, реаксияи моро дар вақти бозӣ тамошо кунед ва бо дигарон дар бораи голҳо ва лаҳзаҳои муҳим баҳс кунед, ба канали телеграми ман ҳамроҳ шавед. Обуна шавед ва интизор шавед, ки боз чӣ бозиҳои калонро якҷоя мебинем. Ссилкаи телеграм канал дар описанияи ин видео. Аз шумо мисли ҳар вақта лайк ва дар канал обуна шудан аз мо бошад ҳар рӯз видеои нав баровардан. Акнун дар ягон ҷо баъз рушнед, ки давомаш ношт намегузарад. дӯстон, имрӯз боз як қатор рақобатҳои беҳтарин моро интизор аст ва прогнози дишабаи ман дар бозии Эл Классико гузашт. Ҳамаи прогнозҳо дар телеграм. Ин рақобатҳоро бошад шумо метавонед бо 1х ҷолибтар гардонед, чун дар ин ширкат коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор мебошад ва нафароне ки то ҳоло регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохти худ бо промокоди AMG 0777 соҳиби 8000 сомонӣ бонус гарданд. ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. имкониятро аз даст надиҳед. шаби таърихӣ дар Севилия бозии бениҳоят шавқовар бахшид. Барселона Реалро бо ҳисоби 3-2 дар финали ҷоми Испания мағлуб кард ва бори дигар нишон дод, ки дар ин мусобиқа клуби рақами 1 аст. бозӣ шиддатнок оғоз шуд. Дар дақиқаи 11 Ферлан Менди маҷбур шуд аз сабаби ҷароҳат майдонро тарк кунад ва ба ҷояш Франк Гарсия омад. Ин тағйирот аломате шуд, ки рӯзи душворе барои Реал дар пеш аст. Дар дақиқаи 28 Ламин Ямал ба Педри пас дод ва ӯ бо зарбаи зебо аз дур ҳисобро кушод. 1-0 ба фоидаи Барса. ҳиссаи дуюм бо шиддати тамом гузашт. Дар дақиқаи 70 Килиан Мбаппе бо зарбаи мустақим аз ҷаримаи озод ҳисобро баробар кард. Дар дақиқаи 77 Орелиан Тучамени баъд аз зарбаи кунҷӣ бо сар гол зад ва Реалро пеш баровард. Аммо Барселона таслим нашуд. Дар дақиқаи 84 Ферран Торрес боз ҳисобро баробар кард. шиддати бозӣ зиёд шуд. Дар дақиқаи 96 баъд аз бархурди Рафиня бо ҳимоятгари Реал довар Рикардо де Бургос Бенгиче пеналти таъин кард, вале баъд аз тамошои ВАР қарорро бекор намуд. Дар вақти иловагӣ дар дақиқаи 116 Жоэл Кунде бо зарбаи қавӣ аз дур голи ғалабаро зад. Ин гол пирӯзиро ба Барса овард ва клуб тавонист ҷоми Испанияро 32 бор ба даст оварад. Барои муқоиса Атлетик 24 бор ва Реал 20 бор ғолиб шуда буданд. ин ғалаба орзуи квадрапули Барсаро зинда нигоҳ медорад, яъне бурди 4 мусобиқа дар як мавсим. онҳо аллакай суперҷоми Испанияро ба даст овардаанд, ҳоло ҷоми Испанияро гирифтанд. Дар Ла Лига пешсафанд ва ба нимфинали Лигаи Чемпионҳо баромаданд, ки бо Интер рӯбарӯ мешаванд. баъд аз чанд соли душвор Барса дубора худро ба авҷи футболи Аврупо баргардонд ва шояд мавсими таърихӣ дар пеш бошад. барои Ханси Флик ин ғалаба нуҳумин трофей шуд. ӯ бо Бавария Бундеслига, ҷоми Олмон, суперҷоми Олмон, Лигаи Чемпионҳо, ҷоми ҷаҳонии клубҳо ва суперҷоми УЕФА-ро бурдааст. бо Барса бошад, ҳоло ҷоми Испания ва суперҷоми Испания гирифтааст. Флик бори дигар нишон дод, ки ҳеҷ гоҳ дар финалҳо намебозад. дар 7 финал ширкат карда ҳамаро бурдааст. барои Карло Анчелоти ин боз як шикасти талх шуд. дар 3 бозии рӯбарӯ бо Флик ҳамеша шикаст хӯрд бо ҳисоби умумии 12-4. ғайр аз ин мавсим Реали Анчелоти бадтарин натиҷаро дод. 13 мағлубият дар тамоми мусобиқаҳо, ки пеш аз ин ҳеҷ гоҳ чунин нашуда буд. ин ғалаба нишон дод, ки Барселона аз давраи вазнини тағйирот гузаштааст ва боз ба сатҳи баланд расидааст. лоиҳаи Ханси Флик натиҷа медиҳад. ҷавонон мисли Ламин Ямал, бозингарони таҷрибадор мисли Рафиня, Роберт Левандовски, Ферран Торрес ва ҳимоятгарони боэътимод мисли Кунде, Иниго Мартинес ва Араухо як дастаи пурқувват ташкил доданд. бозӣ олиҷаноб буд. муҳорибаи воқеӣ ва фикр мекардем, ки ҳамааш бо сарбаландӣ тамом
тамом мешавад, вале не. Дар охир сирки ҳақиқӣ сар шуд. Рудигер як пурчаи яхро баъд дувар ҳаво дод. Васкес ба майдон давид ва дод зад. Беллингем баъди охири бозӣ бо асабонӣ назди доварон рафт. Ман Рудигерро аз замони бозиаш дар Челси ва тими миллии Олмон хуб ёд дорам. Он ҷо ӯ ором ва бутамкин буд. Ҳеҷ гоҳ ин қадар асабонӣ ва бераҳмона рафтор намекард. Ҳоло бошад як Рудигери комилан дигар. Ва илтимос лутфан дар бораи ранги пӯст ё чизи дигар баҳона наёбед. Ин муҳити дохилии Реал аст ки ба чунин рафтор роҳ медиҳад. Онҳо фикр мекунанд ки бояд барои клуб ҳатто девонагӣ кунанд. Аммо як чиз аст асабӣ шудан ва чиз дигар баъд довар чиз ҳаво додан. Ин дигар футбол нест, ин хулиганизм аст ва бояд тибқи қонун ҷавобгӯ бошанд. Агар Рудигер барои ин кораш камаш 5 бозӣ аз бозӣ маҳрум нашавад, пас Ла Лига расман ба бозича табдил мешавад. Дар ҳақиқат Реал бояд барои ӯ як психолог ёбад, чунки чунин рафтор дар ҷои ҷамъиятӣ нодуруст аст, тамоман беақлона. Ва ин танҳо ба Рудигер намеравад. Васкес, Винисиус ва Беллингем ҳам ҳамин хел рафтор карданд. Оё онҳо дарк намекунанд ки обрӯи клуб чист ё ки барои онҳо дигар фарқ надорад? Ман ростӣ хеле зиқ шудам. Бозӣ беҳтарин буд. Финали ҳақиқӣ, классикаи воқеӣ, зебо ва пуршиддат. Доварон кори хуб карданд. Ҳеҷ як шикоят нест. Ҳамааш боадолатона буд. Вале дар охир Реал ҳамаашро худаш вайрон кард. Аз сабаби амали Мбаппе норозӣ шуданд? Чӣ, он ҷо ишораи даст набуд? Ҳама дидан буд. Ин вайрон кардани қоида аст ва ҳатто баҳс кардан лозим нест. Танҳо ҳиссиётро идора карда натавонистанд. Ва боз ба ҷои он ки бо шараф шикастро қабул кунанд, сар кардан додзанӣ. Ман боварӣ дорам ки Реал ТВ як моҳи дигар доваронро, Барсаро ва ҳамаи касро танқид мекунанд ғайр аз худашон. Хайр бигзор, чунки ҳар қадар ки онҳо ин корро кунанд, ҳамон қадар бештар обрӯи худро пас мекунанд. Имсол Реал дар ҳақиқат ҳамаи обрӯе ки солҳо ҷамъ карда буд, аз даст дод. Шармандагӣ. Барои тамоми ҷаҳон як бозии беҳтаринро бо рафтори нолоиқ хароб карданд худашон. Хулоса, Барселона дубора дар авҷ аст, дубора ба қула баромадааст ва бо орзуҳои бузург пеш меравад. Агар ҳамаи чиз хуб пеш равад, шояд мо шоҳиди мавсими таърихии футболи аврупоӣ шавем ва ҳамааш маҳз дар ҳамин ҷо оғоз ёфт, дар Севилияи гарм бо ғалаба ба Реал. Ба ҳамин тамом, боварӣ дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. Лайк, комментария ва дар канал обуна шуданро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайруф. Хайбордорон дар паноҳи Аллоҳ.